дар ин видео мо ба шумо 6 видеои даҳшатнокеро нишон медиҳем, ки ҳайвонҳои ваҳшӣ ногаҳон ба одамон ҳамла карданд. То охир тамошо кунед, лайк кунед, комментариё нависед ва мо бошад видеоро оғоз мекунем. Рафтем. ин видео бояд ба шумо дарси муҳимро дар бораи риоя кардани қоидаҳои дар сафарӣ биомӯзад. ин видео, ки моҳи майи соли 2018 нашр шудааст, ба хонаводаи оғоз меёбад, ки аз мошинашон дар сафари баромада назди гурӯҳи гепардҳо мераванд. Ба шумо мефаҳмонем, ки сафари ин тур сайёҳии тамошо дар Африко мебошад. Бо вуҷуди ақли солим, сайёҳон қарор медиҳанд, ки дар сафари аз мошинҳояшон фаромада дар асаби ҳайвонот расанд. Аммо баъд аз муддате онҳо бо оқибатҳои беаҳамиятии худ рӯбарӯ мешаванд. Ва он вақт бубинед, ки با آنها چی روی می‌دهد. Jezus, oh my god. Kijk dan deze. Nee, dit is eng. Oh, Jezus. Jezus. шукр ки хонавода пеш аз он ки гепардҳо тавонанд ба онҳо зарари ҷиддӣ расонанд ба мошинашон баргаштанд. аҳамияти боз дар дасти инаш бошад кӯдак аст. инҳоро соҳиби ақли солим гӯем ва фикрам хато мекунем. Oh my god. Jezus. Oh, het kind. Nee. Jezus. Nee. Jezus, nee, doe normaal, man. Jezus. Sneller. Nee. Wat de... даҳшатнокеро нишон медиҳем, ки ҳайвонҳои ваҳшӣ ногаҳон ба одамон ҳамла карданд. То охир тамошо кунед, лайк кунед, комментариё нависед ва мо бошад видеоро оғоз мекунем. Рафтем. ин видео бояд ба шумо дарси муҳимро дар бораи риоя кардани қоидаҳои дар сафарӣ биомӯзад. ин видео, ки моҳи майи соли 2018 нашр шудааст, сабт кардани видео. ҳайвон равшан ва кушода норозигии худро ба ӯ баён мекунад. барои пешгирӣ аз муноқиша сайёҳ кӯшиш мекунад, ки мошинро ронда аз носорог дур шавад, аммо вазъият бо шиддат бад мешавад. хушбахтона сайёҳ тавонист пеш аз оне ки дубора ин носорог ба ӯ ҳамла расонад, мошинро зуд ронда аз назди ӯ наҷот меёбад. дар Таиланд як мард бо вазъияти ҳайратангезе рӯбарӯ шуд. вохӯрӣ бо фили хашмгин метавонист ба ҷони ӯ таҳдид кунад. дар ин видео дар аввал ҳама чиз ором ба назар мерасад. мард дар чанд қадам дуртар аз фили бузурге истода бо ҳайрат ба ӯ менигарист. аммо баъди чанд лаҳза вазъият ногаҳон бо шиддат тағйир меёбад. ҳайвон рафтори худро дигар мекунад ва вазъият хатарнок мешавад. оё ин нафар тавонист беосеб аз ин фил халос шавад? фикротона дар комментария нависед. мо видеоро давом медиҳем. гурӯҳи муҳаққиқони олами ваҳшӣ вақте ки як гепарди хатарнок ба мошини онҳо наздик шуд, лаҳзаи тарснокеро аз сар гузаронданд. Duma akasogea mbele yake. ин мулоқоти воқеан хатарнок бо яке аз тезтарин даррандагони сайёра буд. гепардҳо бо суръати ғайриоддии худ машҳуранд. онҳо метавонанд ҳамагӣ суръати худро дар 3 сония ба 103 км дар соат баробар кунанд, ки онҳо тезтарин ҳайвоноти хушкӣ ба ҳисоб мераванд. Baadaye akachukua kifurushi ambacho kilikuwa kimebeba chakula cha watalii. ин даррандаи тавоноб ба нақлиёт наздик шуда одамонро бо диққат мушоҳида кард. ногаҳон гепард чизҳои муҳаққиқонро бо чанголҳояш гирифт ва онҳо натавонистанд коре кунанд, зеро ҳар гуна муқовимат метавонист оқибатҳои фоҷиабор дошта бошад. дар ниҳоят ин ҳайвон тез бо як сувенир аз назди одамон дур шуд. ҳангоми сафаре дар шимоли Ботсвана вазъият ногаҳон хатарнок шуд, вақте ки як сайёҳ бо паланги ваҳшӣ рӯбарӯ гардид, ки рафтори ғайричашмдош нишон дод. дар навор дида мешавад, ки мард палангро назорат мекунад, ки оҳиста-оҳиста ба мошин наздик мешавад. ин даррандаи хатарнок ба дари мошин мерасад, ки дар он сайёҳ ва роҳбалади ӯ нишаста буданд. вақте ки паланг хеле наздик мешавад, мард ба таҳлука меафтад ва мефаҳмад, ки ӯ дар вазъияти бениҳоят хатарнок қарор дорад. ногаҳон ҳайвон пои ӯро мехарошад, бо вуҷуди дард мард худро ором нигоҳ медорад ва кӯшиш мекунад, ки ҳаракати тез накунад, то вазъиятро аз ин ҳам бадтар насозад.
хушбахтона роҳбалад қарор мебарорад ки муҳаррики мошинро фаъол созад, ки боиси тарсидан ва гурехтани паланг мегардад ва ҳамин тавр онҳо наҷот меёбанд. Right, my shirt. Stop. Is that my shirt? гурбаҳои калони ваҳшӣ осоишта ва ромшуда ба назар мерасанд, аммо онҳо метавонанд дар набудани соҳибонашон тамоман дигар хел рафтор кунанд. ин навор ки моҳи феврали соли 2018 нашр шудааст, аз он оғоз меёбад ки як мард дар бораи вазифаи худ шарҳ медод ва мехоҳад табиати фиребандаи гурбаҳои ваҳширо нишон диҳад. пас аз чанд дақиқаи муносибати дӯстона бо як паланг, ӯ тасмим мегирад ки пушти худро ба ҳайвон гардонад. баъд аз чанд лаҳза ин даррандаи маккор вақти муносибро интизор шуда, ногаҳон ба сӯи инсон ҷаҳида меояд, эҳтимолан бо нияти ҳамла. чӣ мешуд агар ӯ аз ин фикраш намегашт? ташаккур ки то охир тамошо кардед. ҳатман ба дигар видеоҳои мо назар кунед, шояд ки ба шумо писанд ояд. хайр.